салом ба таваҷҷӯҳатон. нашри хабарии ин соата аз студияи марказии радиои муҳоҷир. имрӯз чоршанбе 25 ноябри 2020 сол аст. рӯз бахайр ва дар ин соат шуморо бо таҳаввулоти муҳимтарини Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно хоҳем сохт. хабарҳоро аз Маскав шурӯъ мекунем. дар мулоқоти Рустами Эмомалӣ, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурияи Тоҷикистон бо Валентина Матвиенко, раиси палатаи болоии парлумони Русия, дар баробари баррасӣ ҳамкориҳои байни парлумонӣ ва иқтисодию тиҷоратӣ, инчунин масъалаҳои муҳими имрӯза дар сатҳи ду давлат, барқарории парвозҳои байнумилалии мунтазам миёни Русия ва Тоҷикистон ва имкони баргардонидани донишҷӯёни тоҷики муҳассили донишгоҳҳои Русия буда, ки дар Тоҷикистон бино ба баста будани марзҳо наметавонанд барои идомаи таҳсил лозими Русия шаванд, ба баррасӣ амиқ гирифта шуд. қайд гардидааст, ки ҳукумати Русия ва ҳам ситоди федералии фаври мубориза бо коронавирус дар Русия сари масъалаи барқарории парвозҳои доимӣ миёни Тоҷикистону Русия ва дар марҳилаи аввал иҷозати воридшавӣ ба донишҷӯёни хориҷии донишгоҳҳои Русияро дар баррасии худ қарор додааст. вале бино ба оморҳои ҳаррӯзаи гирифторӣ ба коронавирус, сатҳи хатари сирояти ин вабо ҳоло ҳам дар сатҳи баланд дар Русия қарор дорад. ҳайатҳои парлумонии Тоҷикистону Русия ҳамчунин дар ин мулоқот сари масъалаи ба истифода додани якчанд муассисаҳои таҳсилоти миёнаи равияи забони русӣ доштаро дар Тоҷикистон, ки тибқи созишномаҳои байниҳукуматӣ бояд бо маблағҳои ҷониби Русия бунёд гарданд, мубодилаи афкор намуданд. хотиррасон мекунем, ки Рустами Эмомалӣ ба ҳайси раиси палатаи болоии парлумони Тоҷикистон аз дирӯз боз дар Маскав бо сафари расмӣ қарор дорад. дар Русия мемонем ва идомаи хабарҳо. муҳоҷирон дар Русия метавонанд ба шарофати хешовандони наздики худ фавран шаҳрвандии Русияро гиранд. вазорати корҳои дохилии Русия пешниҳод кардааст, ки муҳоҷирон шаҳрвандӣ дарёфт кунанд, агар онҳо дар Федератсияи Русия хешовандони наздик дошта бошанд. ҳуҷҷат дар вазорати умури дохилии Русия омода мешавад ва ба қарибӣ барои тасдиқ ба вакилони думаи давлатӣ ва шӯрои Федератсия пешниҳод карда мешавад. лоиҳаи консепсия дар соҳаи муҳоҷират қадами аввалини ҷаҳонӣ буда ба воқеиятҳои ҷомеа, иқтисодиёт, сиёсати ҷаҳонӣ ҷавобгоҳ аст, мегӯяд Валентина Казакова, сардори сарраёсати масъалаҳои муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. равандҳое, ки дар ҷомеа рух медиҳанд, вокунишҳои сареро ба тағйирот дар қонунгузорӣ тақозо мекунанд. пас аз тасдиқи консепсия аз ҷониби ҳукумат, мо ба таҳияи лоиҳаи қонуни федералӣ шурӯъ мекунем. вақти омодагӣ 1 сол аст, иброз доштааст генерал-лейтенант Валентина Казакова. баъд аз тартиби гузариш ва тасдиқи он аз думаи давлатӣ ва шӯрои федератсия, боз 6 моҳ ё 1 соли дигарро дар бар мегирад. дар лоиҳаи ниҳоии ҳуҷҷати мазкур дар охири соли 2022 қабул карда хоҳад шуд. мо корро дар ин самт баҳор ҳангоми пандемия оғоз кардем, аллакай як қатор монеаҳоро барои вуруд ба шаҳрвандони хориҷӣ бартараф кардем, мегӯяд Валентина Казакова, сардори сарраёсати масъалаҳои муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. шаҳрвандони хориҷӣ, ки робитаҳои оилавӣ доранд, фавран иҷозат барои истиқомат дар Русия мегиранд. ҳамчунин имкони гирифтани иҷозат барои иқомат ё худ ВНЖ барои шаҳрвандоне, ки иртиботи оилавӣ надоранд, низ густариш хоҳад ёфт. шарти ҳатмии истиқомати дарозмуддат дар Русия аз ҷумла набудани бемориҳои сироятӣ дар муҳоҷирон мебошад. бекор кардани иҷозатномаи иқомати муваққатӣ ё худ РВП яке аз муқаррароти асосии консепсияи қонуни нав мебошад, аммо тасмим гирифта шудааст, ки ба муҳоҷирон ID-кортҳо, ки дар онҳо ҳама маълумот дар бораи хориҷиён аз ҷумла рақами патент ва изи ангушт ҷой дода мешаванд. шумо нашри хабари ин соатаро дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мустақиман мешунавед ва аз Русия ба Тоҷикистон меравем. фармондеҳи нерӯҳои Ҳавзаи марказии ҳарбии Русия генерал-полковник Александр Лапин бо сафари корӣ ба Душанбе ташриф овардааст. дар Душанбе фармондеҳи Ҳавзаи марказии ҳарбии Русия бо вазири дифоъи Тоҷикистон генерал-полковник Шералӣ Мирзо гуфтугӯ кард ва масъалаҳои мубрами ҳамкориҳои дуҷониба ва ҳифзи амният дар минтақаи Осиёи марказӣ аз меҳвари асосии суҳбатҳои ҷонибҳо буд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти Ҳавзаи ҳарбии
марказии Русия. дар ин вохӯрӣ ҷонибҳои Русия ва Тоҷикистон динамикаи мусбии ҳамкориҳои ҳавзаи низомӣ ва Тоҷикистонро дар омӯзиши муштараки ҳайат ва ҷустшӯ таъкид карданд. шумораи чорабиниҳои васеъмиқёси муштарак дар тӯли 3 сол тақрибан 2 баробар афзоиш ёфт, илова гардидааст дар суҳбати Александр Лапин бо Шералӣ Мирзо. қайд карда мешавад ки афсарони мақомоти фармондеҳӣ ва идоракунии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурияи Тоҷикистон тибқи анъана дар чорабиниҳои омодагии фаврӣ ва ҷангии ҳавзаи марказии ҳарбӣ, инчунин дар ҷамъомади сафарбаркунии фаврии раҳбарияти ҳавзаи ҳарбӣ тамринҳои фармондеҳӣ ва штабӣ ширкат меварзанд. сифати чорабиниҳо имкон дод ки таҷрибаи азим дар омодагӣ ва ҳамоҳангии мақомоти фармондеҳӣ ва идоракунии ҳарбӣ пайдо карда системаҳои иктишофӣ ва нобудкунии оташ ба ҳам пайванданд, гуфтааст фармондеҳи ҳавзаи марказии ҳарбии Русия генерал-полковник Александр Лапин. ҷонибҳои инчунин оид ба ҳифзи амният дар қораи Осиёи марказӣ низ мубодилаи афкор намуданд. шумо таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри хабарӣ мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед ва ба минтақаи Аврупо меравем. хадамоти наҷотдиҳии баҳрӣ ва гвардияи шаҳрвандии Испания беш аз 300 муҳоҷиронро ки дар қайиқҳо дар баҳр ғарқ шудаанд наҷот доданд. хабар медиҳад хадамоти эзтирории ҷазираҳои Канария дар саҳифаи Твиттер. шаби гузашта хадамоти наҷотдиҳии баҳрӣ ва гвардияи шаҳрвандӣ беш аз 300 муҳоҷирро ки бо 11 киштӣ дар баҳр ғарқ шуданд наҷот доданд, омадааст дар иттилоия. тибқи иттилои хадамоти эзтирорӣ, як қисми муҳоҷирони наҷотёфта дар ҳол бо хадамоти ёрии тиббӣ таъмин карда шуда ба минтақаи Аресайфи ҷазираи Ланзароте ва қисми дигар ба шаҳри Аргинегин дар ҷазираи Гран Канария интиқол дода шуданд. гуфта мешавад ки табибон муҳоҷиронро муоина карда марги яке аз онҳоро тасдиқ карданд. 6 нафари дигар дар беморхонаҳо бистарӣ карда шуданд. қаблан мақомоти Испания вазъияти фавқулодаи муҳоҷирати ғайриқонунӣ ба ҷазираҳои Канарро эътироф карданд. Испания аз соли 2006 инҷониб бузургтарин кишвари вуруди муҳоҷирони ғайриқонунӣ мебошад ки бештари муҳоҷирони ғайриқонунӣ воридшаванда ба ин кишвар тавассути ҷазираҳои Канария ворид мегарданд. тибқи гузоришҳои расонаҳои Испанӣ дар давоми як моҳи охир беш аз 8000 мардуми африқоӣ бо баҳр ба таври ғайриқонунӣ ба ҷазираҳои Испания ворид шуданд. дар ҳамин ҳол созмони байналмилалии муҳоҷират аз мақомоти Испания талаб кардааст ки дар нисбати муҳоҷирони наҷотдодашуда чораҳои иловагии нигоҳдорӣ дар минтақаҳои муваққатиро андешанд ва онҳоро бо шароити рӯзгор аз ҷумла бо хадамоти тиббӣ пурра таъмин созанд. ҳамчунин тавсия дода шудааст ки 300 муҳоҷири наҷотёфта аз ташхиси гирифтории COVID-19 гузаронида шаванд. бармегардем аз Аврупо ва ба Ӯзбекистон меравем. шумо таҳаввулоти инсоатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. Ӯзбекистон ба озмоиши ваксинаи чинӣ алайҳи COVID-19 шурӯъ кард. ҳуҷҷатҳои марҳилаҳои якум ва дуюми озмоишҳои клиникии ваксина аллакай аз ҷониби сироятшиносони Ташкент омӯхта мешавад, менависад kuz.nus.uz. қарор дар бораи ташкили озмоишҳои клиникии ваксинаи рекомбинатории коронавирус дар Ӯзбекистон зимни гуфтушунидҳо байни Вазорати рушди инноватсионӣ ва намояндагии Институти микробиологии Академияи илмҳои Чин гирифта шудааст. Маркази технологияҳои пешрафтаи Вазорати инноватсионии Ӯзбекистон ваксинаҳо, намунаҳо, стандартҳо ва реактивҳои дахлдорро барои санҷиш ба маркази давлатии назди Агентии рушди саноати дорусозӣ супоридааст. ҳоло ҳуҷҷатҳои марҳилаҳои якум ва дуюми озмоишҳои клиникии ин ваксина аз ҷониби Кумитаи фармакологии Маркази давлатӣ ва лабораторияи ваксинаҳо ва таҳлили микробиологияи хадамоти давлатии экспертиза ва стандартизатсияи доруҳо, маҳсулоти тиббӣ ва таҷҳизоти тиббии Ӯзбекистон омӯхта мешавад. назорати сифати ваксина аз ҷониби лабораторияи стандартизатсия ва фармакотоксикология амалӣ карда мешаванд. ҳама корҳои ташхисию озмоишӣ аз ҷониби Вазорати тандурустии Ӯзбекистон назорат карда мешавад. гуфта мешавад дар хабар, агар озмоишҳо мусбат бошад, пас марҳилаи сеюми озмоишҳои клиникии ваксинаи чинӣ дар Ӯзбекистон гузаронида хоҳанд шуд.
در این ساعت شما نشر خبری را مستقیما روی موج رادیوی موجر شنیدید. سلامت باشید. ساعت‌های بعدی انتظار خبرهای تازه بمانید.